салом алейкум ҳама каса хубен тенҷен моҳи шаҳри рамазон бораша бародарҷоно ина мудафеъ инами акам ба қад дошта ина 23 сомон мега килобаркаш 40 сомон нархеса хай усаша хутон буфаҳме 23 сомон мега бо муомила дора бақа ба дарҷа оля моҳи ноябр бастагия эм зада анаҷа қой зур ам пеши бозор сёмка мекунем 20 000 сомон мега килобаркаш 40 сомон хай муомила дора мекунам шкалай ина мол бозор ҳолиша кас памаи мега марама номро телефон 821 908 0748 ватсап чикор мекунад чиқа мебинем дар Тоҷикистон просто абунаи права эксплуататорски тамом то сои права эксплуататорски мешавад мекунед шумо то чанд сумае буқа 16 мегем 15 десятиш кардам ина 16000 мегем 15 десятиш кардам якам тагини намешавад нархи беҳтарин кардан хай нарх намо феснагия ҳаррӯза кашди чанд кило 434 кило беҳтарин як бақаро тарӯза мекунем бақа бадаҷа 470 463 кило 463 кило 483 кило бия ака 468 така ина 468 кило нигоҳ кунем бародаро ин бақа 30000 сомон меган 23000 сомон шкана надода ина хеле бародаро накардаган шуд хай бибинем ина нигоҳ кунем кас правагира марама ина оз ма шумо да видео мебинед чиқор шогирдои ма мераванд экзамен месхонанд соҳиби права мешаванд шумо рангами ғайрат кунед правара бигӣ соҳиби ҷои кори гарм бошад дворники накр аз нарабошигӣ накр бародарҷон маош кам боша 50 так 50000 60000 боша кам ай бародар озам патент меспори регистратсия мекунӣ ҳама ҳаму худам 20000 мемонам 20000 дар Тоҷикистон кор мекунӣ ҳамин стройпошта бародарҷон маош экскаватор хай хто медонам 80 90 100,000 ина хе бародарҷон лайк фаромӯш накунед видеоро тоқиҷа тамошо кунед пагнале буқои 7000 6000 5700 6700 ина бинам ҷа оптум мегири ина чекагиша 7000 сомон мега бо муомила дора ина кадом мол бизнеси мараманам ҳоҷи шариф биё любой хелча мегири неки камтар қимата ина ҳамҷа хатора гисодаги хел бақадар кӯза 7000 8000 9000 ҳамаш ҳаста ина марама бозор ме кайф мекунӣ ҳамин тамошош баста дуда ням бақа чанд сума ҳафтини мазор ина қоматбаланд чизи буда суғунои рабиу ина гаки чиқала анаишаки чиқала и беҳтарин бақа ҳамҷаш маълум мешавад салому алайкум акаҷону бародаро ина мо гирифтем правара рафта аякаи зоир ина дина спорида омадем иншоалло ҳафта пас роӣ мекунад худмон усмонов каромату ина 7 кас рафтем худо ба шукр рафта тамошо кардам ҷои зур гуфти гапо омадем акаи зоир чиқа шумо мо омадем москва ина дина шав ирӯз саҳари омадем дина шав раҳаки шудем худо ба шукр ҳама сабук спориданам осон экзаменда намеғалтонидан гизаронан худшон ёд дода вай када гизаронидан чи акаи зоир раҳмати калон одамотон устуда ёрдам кардан мона ина гови беҳтарин буда 14 таш мега бо муомила дора ина ғаладинча дора ширмас шидага ина пистоншон пистон чанд литр ши дора ҳами 10 боло дора 10 боло дач чак сала мехрат шоша худо ина ай 10 ой 10000 ай 10000 боло ин гап пистоншон шиша чакри го 15000 13000 ина мего 17000 сомон халас ина меаина
Gusalash modda. Nigah kune, rafte esna. Gova bine 13000 somon mega 10 litr shir doshta. In gusalash ba qacha yo? Ba qacha da ina nigah kune. Ina gol خوبه بهترینه. هر جا هر خیلی گو هستن. اینا گو هفت. شیرش کمه. این 13000 شیرش زیاده. 10 لیتر شیر میده. اینا خیلی بارد. با قچاش. امیرا بگیری با قچاش فایده میگه. کالوش ها پولش چقدر میبره. اینا بارچو یا سولا. یا سولا هم نه. اشماها نمیشه. یک هزار 300 یک هزار 200 میگه با معاملات داره. دوبنیم تا هر زردش کلانتره ایش میگه. بارچو را ببینید 600 تومان ساوندوش قشقورا. تماشاش. 800 تومان وقت دلار میشه. قشقورا سیونیم تا میگه خیلی معاملات داره میگه. قشقور خیلی میشه سوزه. دنبال داره. Üç şansa? İşaka bisse mi gö? İş soru da iş kola. Bisse. Da da Yine bisse somu. İşi kamer kesa. Ay camiyo ya mi любой вид şanslar, любой çıkıyor. Xarob, mayda, sağra. Farbe, любой намуд şanslar. Manamat. Просто xarid ki bu. Ami suma var abla. İyi gusfa uçağı baça ya. Çansı? 2000 somun na gusfande uçağı baça. Baraj nere moda? Moda bayna. Hay hamica da videomu baktı merasa to video yana. Ama like atmamışlar ki подписаться. Każda xizmat murazda video nami daimi WhatsApp adresasi maşum minado. Bokda pana olo boşe.